салом алейкум бародаро. роҳи хуҷанд душанбе мана ӯзи роҳи кушодосиян. салом алейкум бародаро. имрӯз дуюм рӯз аст ки мо дар шаҳри душанбе қарор дорем, айни ҳол дар майдони Истиқлол. сабаби омадани мо дар ин ҷо дар ҳамин аст ки баъд аз муноқишаҳои 15-16 сентябр мо дар каналамон корти Сбербанк гузошта будем ва гуфта будем ки ба хонаҳои он сарбозоне ки дар рафти он ҳамин муноқиша нагузоштанд ки душман ба хоки Тоҷикистон дарояд ва ҷони худро аз даст доданд, гуфта будем ки ба хонаҳои ҳар яки инҳо меравем. ва насибу тақдир ана ҳамин рӯз будааст. баъд аз гузаштани 5 моҳ қариб ки мо омадем. дар ин ҷо чанд сабабҳо ҳаст ки роҳ маҳкам буд, тармаҳо фаромадагӣ буданд ва дар роҳи хуҷанд душанбе ва якумин видеоотчёти мо дар канал ҳаст, метавонед дар омада тамошо кунед. аз Ворух то Чорқишлоқ мо ба ҳамаи хонаҳои сокиноне ки дар он ҷо вафот кардагӣ буданд рафтем. аллакай ба тарафи Ваҳдат, Ёвон, Норак, боз якчанд шаҳру ноҳияҳо рафтем ва иншоаллоҳ боз сафаромонро давом медиҳем. агар шумо низ ягон гуфтаниҳо доред ба падар модарони сарбозони шаҳидшуда, метавонед дар зери комментария нависед. аз номи ҳар яки шумо саломи гарму ҷӯшонро мерасонем ва дар ҳаққашон дуо кунед. ҳозир бародар аз шаҳри хуҷанд то душанбе мо чӣ хел рафтем, боз ба чанд шаҳру ноҳияҳо. ман наварашро мегузорам то охир тамошо кунед. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам лайк монданро фаромӯш накунед, ба он хотир ки ютуб чанд навори охири моро уведомление надода истодааст. ва касоне ки дар шаҳри Москва ҳастанд, як бародармон ба танӯрсозӣ машғул аст. ман силкаи каналашро дар поина ҳамин видео мегузорам. дар комментария дароед ягон чиз нависед ва дар анамо силка даромада албатта подписатсия кунед. ин бародар муҳоҷир мебошад ва аз паи зиндагӣ аст. дар каналаш обуна мешавем ва наворҳаашро дастгирӣ мекунем. касое ки дар шаҳри Москва танӯр лозим бошад, марҳамат муроҷиат кунед. агар ба шумо лозим набошад ҳам як даромада хабар гиред каналашро. бахшиши зиёд барои вақтитонро гирифтан, наворро то охир тамошо кунед. то видеоҳои оянда видеоотчёти душанберо интизор шавед бародаро, дар канал мебарояд.
رنجم خطونده آخه. پنج بدخشان یا اون برفتگی نمی‌پرسن یا در این قسم